ду хонандаи муассисаи давлатии мактаби мусиқии бачагонаи рақами 3 ба номи Ленский раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе Муаттар Маликова ва Гулнора Низомова дар озмуни байналмилалии навозиши асбоби аврупои фортепиано дар шаҳри Бокуи ҷумҳурии Озарбойҷон тариқи онлайн иштирок намуда миёни 35 давлати ҷаҳон ба монанди Озарбойҷон, Туркия, Египет, Қазоқистон, Узбекистон, Туркмения, Эрон, Индонезия ва иштирокчиён аз худи Озарбойҷон сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. Муаттар бо чусту чолокӣ ва маҳорати баланди навозандагии худ дар ин озмун сазовори ҷойи дуюм гардид. Мне 11 лет. Я уже как второй год участвую в фестиваль-конкурсе, который проходит в Баку. И я очень рада, что в этом году я смогла получить второе место и достойно представить свою страну. Ман ҳамчун омӯзгор соли дуюм аст ки дар ин озмун хонандагонро тайёр мекунам. Маликова Муаттар ба сину солаш нигоҳ накардам, хело дар омӯзиши фортепиано ба пеш рафт. Вазифаҳое ки ман ба ӯ вогузор мекунам ба хубӣ аҳдаш мебарояд ва дар оянда боварӣ дорам ки аз ин ҳам муваффақ мегардад ва дар арсаи ҷаҳонӣ номи ватани азизамонро муаррифӣ мекунад. дар баробари Муаттар Гулнора Низомова низ дар ин озмун бо иҷроиши навозишҳои композиторони маъруфу машҳур дар ин озмун тавонист ки соҳиби сертификат гардад. хонандагони муассиса бо роҳбарии омӯзгор аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯза Қосимова навозиши худро сабт ва манзури аъзои ҳакамон намуданд. Ман хушбахтам ки дар ин озмун иштирок кардам. Дар миёни 35 давлат ҳунари худро нишон дода соҳиби сертификат шуд. Соли гузашта ман дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам. Дар ноҳиявӣ ҷои дуюм ва дар ҷумҳуриявӣ ҷои ифтихориро ишғол намудам. Низомова Гулнора соли 4 аст ки дар назди ман бо омӯзиши фортепиано таълим мегирад. Бо вуҷуди ҳамин ман ба ӯ асарҳои душвор интихоб кардам ва ба ҳама ин нигоҳ накарда Гулнора тавонист маҳорати худро ба хубӣ нишон диҳад дар ин озмун. хурсандиовар аст ки солҳои охир хонандагони муассиса дар озмунҳои дохили ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳуриявӣ иштирок мекунанд. соли гузашта як нафар хонандаи муассисаи мо дар озмуни навозандаи наврас дар ҷумҳурии Озарбойҷон иштирок кард ва сертификати ин озмунро ба даст овард ва хушбахтона имсол дар ҳамин озмун 2 нафар аз хонандагони синфи фортепиано дар ин озмун иштирок карданд ба таври онлайн ва ин ҳама албатта бо заҳматҳои омӯзгор аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯза Қосимова аст ки пайваста бо ин хонандаҳо кор мекунад, ҳунар меомӯзанд. мақсади асосӣ баргузории даҳумин озмуни байналмилалии навозиши асбоби аврупои фортепиано муаррифии чеҳраҳои ҷавону ҳунарманд, дӯстии миёни ҷавонон ва миёни давлатҳои номбурда мебошад. бояд ёдовар шуд ки ҷавонони то синни 20 сола дар ин озмун имкони иштирок карданро доранд. албатта шавқманд зиёд аст, хонандаҳо зиёд ҳавасманд ҳастанд ки дар ин озмунҳо иштирок кунанд ва азбаски ин озмунҳо байни давлатӣ аст, дар он ҷо давлатҳои зиёд иштирок мекунанд. на ҳар хонанда лоиқ мегардад дар ин озмунҳо иштирок кунад ва барои иштирок кардан дар ин озмунҳо албатта лаёқати хуб дар кор, на кам аз 5 соат 6 соат бояд дар як рӯз тамрин кунад. аъзои ҳакамони озмунро ҳунармандон ва композиторони машҳури Озарбойҷон ташкил медоданд ки онҳо ба ҳар як иштирокчӣ баҳои сазоворро гузоштанд. бояд тазаккур дод ки барои мавсими нави озмун довталабон барои иштирок дар соли 2021 аллакай аз моҳи апрел номнавис гардида истодаанд.